майдони Истиқлол бо рамзи ягона муҳташамтарин иншооти асосии ҷашнӣ дар мамлакат маҳсуб рафта, бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе тибқи нақша соли 2021 мавриди истифода қарор дода мешавад ва корҳои сохтмонӣ дар майдони Истиқлол 10 июли соли 2020 оғоз бахшида шуд. майдони Истиқлол тибқи нақша дар ҳудуди хиёбони Рӯдакӣ, кӯчаҳои Саид Носир, Ҳабиб Аҳрорӣ ва Ойгули Пойтахт доман паҳн намудааст. корҳои сохтмониро дар майдони Истиқлол ширкати ватанӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Марв Сохтмон дар ҳамкорӣ бо ташкилоти сохтмонии чинӣ иҷро намуда истодааст. ҳоло зиёда аз 300 нафар сохтмончиёни маҳаллӣ ва чинӣ дар рафти корҳои сохтмонӣ иштирок дошта, барои вусъат бахшидани кор ва истифода аз шароити мавҷуда ба таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд. ёдовар мешавем ки ҳоло дар 111 метр корҳои оҳанубетонӣ ва арматурбандӣ идома дорад. барои пурра ба итмом расидани корҳои сохтмонӣ магар дар майдони Истиқлол муҳлат камӣ намекунад. муҳлати муайянгардида камтарам бошад, корро дар ду баст баҳро монда истодем ки лоҳияро бо сифати баланд бо вақти муайянгардида ба истифода диҳем. сифатнокӣ, муҳлати иҷрои корҳо, сифати масолиҳи сохтмонӣ ва вусъат бахшидани дигар тадбирҳои ободонӣ дар бунёди майдони Истиқлол дар мадди аввал меистад, мегӯянд масъулин. масъулияти сохтмонӣ ки дар сохтмон ворид мегардад, пеш аз он аз ташхис лабораторӣ гузаронида мешавад, баъдан ба сохтмон иҷозат дода мешавад. корҳои барқӣ, корҳои ҳавотозакунӣ, корҳои пардозгарӣ аллакай дар сохтмон оғоз гардидааст. мо кӯшиш мекунем ки лоҳияро дар вақти муайян гардида бо сифати баланд ба истифода диҳем. мошини механизмҳое ки мо дар сохтмон истифода бурда истодем, асосан мо аз крани маноравӣ истифода мебарем. нисбати мошин механизмҳо ягон танқисӣ надорем. муҷассамаи рамзӣ бо баландии 121 метр бунёд мешавад. баландии 30 метраи қисми поёнии иншоот рамзи 30-солагии Истиқлол ва баландии 91 метраи қисми болоии манора бозгӯи санаи таърихии ба даст овардани истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 1991 мебошад. ин иншооти муҳташами ҷашнӣ аз минбар дарвозаи марказӣ ва дарвозаҳои шимолию ҷанубӣ, фаввораҳо, шаршара, деворнигора, айвончаҳо, майдони баргузории роҳпаймоиҳо, гулгашт, ҳавзҳои декоративӣ бо наҳрҳо, таваққуфгоҳҳо ва ғайра иборат мебошад. корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи дуюм тибқи нақша рафта истода аст. мо барои суръати кору зуд ва бехатар гардодан аз давлати мардумии чин қолабҳои оҳанини худҳаракаткунанда оварда насб кардем. қолабҳои оҳанини худҳаракаткунанда бехатар буда коргарон ва ашёҳои кориро аз афтидан эмин нигоҳ медорад. корро ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ мондаем. метавон гуфт ки то ин муддат аллакай 60% корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур ба анҷом расидааст. дар 74 метр корҳои оҳану бетонӣ ва арматурбандиро идома дода истодаем. кӯшиш менамоем ки иншоотро бо сифати баланд созем ва дар бунёди майдони рамзии истиқлоли кишвари ҳамсоя Тоҷикистон саҳми арзандаи худро гузорем.
лоиҳа бо рамзи тоҷ аз ҷониби гурӯҳи эҷодии сарраёсати меъморӣ ва шаҳрсозии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе таҳия гашта, бо гирифтани 45 хол сазовори ҷойи якум гардидааст. лоиҳаи мазкур бо бартариҳои афзалиятдор, ифодакунандаи тамоми талаботи озмун ва рамзи давлатдорию таъриху тамаддуни оламшумули миллати тоҷик арзёбӣ гардид. ҳангоми тартиб додани лоиҳа бо рамзи тоҷ ки сазовори ҷойи якум гардид, лоиҳакашон ҳамчун асос ба рамзи дарахти ҳаёт такя намуданд ки он дар атрофи худ рамзҳои ёридиҳандаи дигар, гунбазҳо, ҳалқаҳо, фаввораҳо, лавҳадевори нигористон ва монанди инҳоро пайваст намуда ғояву мазмуни васеъро таҷассум менамояд. аз ҷумла дарахти ҳаёт бо реша, тана ва шохаҳои он рамзи зиндагии ҷовидона ва сарсабзию устувории ҳаёт, тоҷпоя рамзи пойдору устувор ва бардавом нигоҳ доштани тоҷ, гунбазҳо 7 гунбази гирдогирди асосии муҷассама меъморӣ шуда рамзи 7 қабати осмон, 7 қабати замин, 7 иқлим, 7 ранги асосии табиат ва 7 зинаи ташаккули илму маърифат ва худшиносию ҷиҳоншиносии инсониятро ифода менамояд. дар дохили муҷассама осорхона толорҳои баргузории маҳфилҳо ҷойгир аст. нигористон деворе мебошад ки он бо сангҳои нодири табиии мамлакат бо санъати баланд кошинкорӣ шуда ҳамчун девори минбар ба ҳисоб меравад ки маркази онро нишони давлатӣ оро медиҳад. ороиши зебою ҷилодиҳандаи нигористон, зебопарастӣ, ҳунармандӣ ва санъатпарастии миллати тоҷикро ифода менамояд. давраҳо баёнкунандаи рамзи само, гардиши мудаввари ҷирмҳои осмонӣ, беохиру абадӣ будани дунё, самимият, некӣ ва некусириштӣ мебошанд. фаввораҳо нишондиҳандаи ҳаёти мукаммал, ободиву фаровонӣ, нигоҳдорандаги тозагии тамоми ашё ва ҳастии мавҷудоти зинда, рамзи покии нияту тозакорӣ буда диёри обҳои мусаффо ва дарёву кӯлҳои асрорангез доштани тоҷикистонро таҷассум менамоянд. чароғҳо ва фурӯзонакҳо дар ҳавзҳо ва фаввораҳо ҷой дода шуданд ки ин шабона рангҳои сурхшатобе ва гулхани оташ монандро меофаранд ва оташ яке аз рукнҳои ҳастии ҳаёт буда баёнкунандаи рамзи офтоби оламафрӯз, гармӣ ва рӯшноӣ мебошад. лавҳаҳо бо шакли барелеф мусавварӣ гашта дар паҳлӯҳо деворҳои асосии муҷассама ва даромадгоҳҳои он ҷой дода шуда дар онҳо давраҳои рушду инкишофи давлатдории тоҷикон аз замони зардушт то имрӯз бо анъанаҳои миллӣ ва корнамоиҳои мардуми мо инъикос мегарданд. ин давраҳои тарихӣ дар осорхонае ки дар дохили муҷассама пешбинӣ шудааст пурра дар шакли электронӣ тасвир мегарданд. дарвозаи марказии майдон дар қисми хиёбони рӯдакӣ ҷойгир буда паҳноии он 43.8 метр ва баландиаш 32 метрро ташкил дода бо шакли хос ва тарҳи миллӣ бунёд мешаванд. сохтмончиён ҳоло ба корҳои бетонрезии дарвозаи марказӣ машғуланд. айни замон дар майдони мазкур ҳозир зиёда аз 300 нафар коргарон кор карда истодаанд. аз ҷумла мисол мана дар кичхеле ки дида истодед дар фаввораҳо, дар дарвозаи асосӣ, баъд дар такя деворҳо
обанборҳо, дар қисмати дарахшинониҳо одамо ҳозир сафарбар шудагӣ кор карда истоданд. қубурҳои обгузари дарахтҳо корҳо ба анҷом расида истодааст. мо кӯшиш мекунем ки дар муҳлати муайян ин корҳои сохтмонӣ ба анҷом расонем. 30-солагии истиқлоли ҷумҳуриямонро сарбаландона дар ҳамин майдони истиқлол ҷашн гирем. зиёда аз 60 адад техникаи пуриқтидор кор карда истодааст. дар майдони муайян гардида барои баргузории чорабиниҳо ва роҳпаймоиҳо ки 2.7 гектарро ташкил медиҳад, тибқи нақша бо сангҳои ороишии ватанӣ ҳоропӯш гардонида мешавад. чиндани сангҳои ороишӣ дар минтақаи мазкур аз ҷумлаи корҳои сохтмониест ки зери назорати масъулин қарор дорад, зеро сангҳои ороишӣ дар майдони мазкур бо услуби хос чинда мешаванд. дар майдони истиқлол корҳои насбкунии тахтисангҳои рӯи заминиро ба роҳ монда истодаем ки он аз сангҳои маҳаллии ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсол ва чинда мешавад, бо устоҳои маҳаллӣ ба роҳ монда шуда истодааст. санг аз ду минтақаи Тоҷикистон дастрас карда мешавад. як қисми санг аз минтақаи шимоли Тоҷикистон ва қисмати зиёди санг аз шаҳри Ҳисор, яъне корхонаи коркари санги Чилтан истеҳсол ва дастрас намуда, ҳамчунин тибқи андозаҳо, меъёрҳое ки талаб карда шудааст истеҳсол ва насб намуда истодем. мувофиқи лоиҳаи тасдиқ гардида дар майдон зиёда аз 60,000 метри мураббаъ сангҳо бояд насб карда шавад. зиёда аз 40 нафар кормандони маҳаллӣ мо хушбахтона имрӯз ба кор ҷалб шуданд. дар ҳудуди майдон зирк, сиёҳгилаи японӣ, ирғай, шамшоди ҳамешасабз, бутаҳои сабз, ёсумани боғӣ, изғичи печон, бушол ва дигар намуди гулу бута ва дарахтони нодир шинонида мешаванд. тибқи талабот бояд дар ҳудуди майдон 8000 бех ниҳолу дарахт шинонида шавад. дар ҳудуди боғи майдони истиқлол бо ворид кардани дарахтони нодири сояафкану ороишӣ аз кишварҳои аврупоии ба минтақа мутобиқ шинонида мешавад. масалан, дарахти секвояи калифорниягӣ ки бисёр нодир асту 3000 сол умр мебинад, ду тарафи даромадгоҳи боғи майдони истиқлолро оро медиҳад. ниҳолҳо бо риояи ҳатмии қоидаҳои агротехникӣ ва бо истифода аз тавсияҳои мутахассисони варзидаи соҳа шумораи ниҳолҳои шинонда шуда ба 2500 адад расида истодааст. дарахтони дар ин ҷо шинонда шуда аз хориҷи кишвар ва аз дохили ҷумҳурии худамон дастрас карда шуда дар ин майдони истиқлол шинонда шуда истодааст. дарахтон албатта дарахтони нодир ҳастанд. дарахтони ба монанди сквоя, ели кабуд, санабари қиримӣ, санабари элдарӣ ва дигар намудҳои дарахтони нодир дар ин ҳудуди боғ шонда шуда истодааст. кӯшиш мекунем ки дарахтон албатта бо тамом талаботҳои агротехникӣ риоя карда шавад ва кӯшиш кунем ки дарахтоне ки мешунем албатта дар ҳамин макон бояд ҳатман месабзанд. аз мо чӣ вобастагӣ дорад? сари вақт бо об таъмин кунем, бо ғизо таъмин кунем. албатта дарахтон то давраи ҷашни истиқлолията ҳама сабзу хӯрам хоҳанд. аз масоҳати умумии 30 гектараи майдони истиқлол 11000 метри мураббаи он аз рӯи нақша сабзкорӣ карда мешавад. дарахтзор гардидани гӯшаву атрофи майдони рамзӣ барои боз ҳам зебову назаррабо гардидани ин минтақа мусоидат менамояд. дар ин замина ҳам намои зоҳирии пойтахт такмил меёбад, ҳам бо сарсабз гардидани шаҳри душанбе экология ҳифз мегардад. бояд гуфт ки баъди ба истифода додани майдони истиқлол
این موضع من بعد میدان اساسی و مرکزی پایتخت میگردد، زیرا در این مکان رمز استقلال و آزادی که خواهش و تلاش ملت سربلند تاجیک است گذاشته می شود. سربلند و خانه آباد باشید.